дастаи Истиқлоли Душанбе бо сабаби иштирок дар бозиҳои гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Осиё дар чемпионати Тоҷикистон якчанд бозиашро ба мавқуф гузошта буд. Дар ҳамин замина вохӯрии дастаҳои Истаравшан ва Истиқлоли Душанбе мебоист дар доираи рақобатҳои даври сеюми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ баргузор мешуд. ҳамакнун бо фароҳам омадани шароит ин дидор дар варзишгоҳи марказии шаҳри Истаравшан баргузор шуд ва бо ҳисоби 2-1 ба суди соҳибони майдон ба анҷом расид. ҳарчанд дастаи Истиқлол дар дақиқаи 37-уми рақобат бо талоши легионери ҷопонии худ Риёта Нома ба пеш баромаду бартариро ба даст гирифт, аммо дар дақиқаи якуми изофанамудаи қисмати аввали рақобат капитани дастаи Истаравшан Илҳом Баротов голи ҷавобиро заду ҳисобро 1-1 сохт. Бо ҳамин натиҷа дастаҳо ба танаффус баромаданд. Дар пайти дуюми рақобат ҳарду ҷониб барои голзанӣ зиёд талош карданд ва дар дақиқаи 81-уми дидор бошад ба футболбози дастаи Истаравшан Бахтиёр Абдураҳмонов имкон даст дод, ки голи дуюмро ба дарвозаи Истиқлол бизанад ва ҳамин тавр ғалабаи мушкил ва ғайриинтизори дастаашро дар ин вохӯрӣ таъмин созад. умедвор мешавем, ки дастаи Истиқлоли Душанбе аввалин бохти худро дар мавсими ҷории чемпионати Тоҷикистон ба қайд гирифт.